дуруд ба ҳаводорони каломи баде. хуш омадед ба саҳифаи ҳазор китоб. рубрикаи аркони суханро идома медиҳем. суҳбати имрӯзаи мо мухтасар аз тарҷумаи ҳоли Абдураҳмони Мушфиқӣ. маъруфтарин шоири асри 16 тоҷик, малику шуъаро Абдураҳмони Мушфиқӣ соли 1538 дар Бухоро ба дунё омадааст. ӯ дар хурдсолӣ аз падару модар ятим мондааст. чуноне ки худ мегӯяд: бо падар хурсанд будам, бевафоӣ кард умр. меҳр ба модар ниҳодам, ёфт модар ҳамвафот. Абдураҳмон ба холати дарбадарӣ меафтад ва ниҳоят ба шогирди яке аз ҳунармандони Бухоро пазируфта мешавад. бо сарпарастӣ ва кӯшиши хонаводаи он ҳунарманд, Абдураҳмон ба мактаб рафта хатту савод мебарорад. баъд ба мадраса дохил мешавад. ҳангоми таҳсил дар мадраса Мушфиқӣ истеъдоди фавқулоддаи худро зоҳир менамояд ва илмҳои ситорашиносӣ, фалсафа, ҳисоб, фани шеър, мусиқӣ ва ғайбгӯиро мукаммал меомӯзад. минбаъд ӯ чун донишманди маъруф шинохта шуд. вале Мушфиқӣ на илмро, балки шеъру шоириро пешаи худ қарор дод. вай ҳанӯз дар мадраса ба шеъргӯӣ оғоз карда буд ва ҳаҷву мутоиба рағбати калон дошт. мавлоно Мушфиқӣ баробари шеърҳои ҳаҷвӣ дар мадхи баъзе шахсони бонуфузи давр қасидаҳо низ навиштааст. вале ӯ дар байни арбобони давлат ва бузургон сарпарасте пайдо карда натавонистааст, ки ба кӯмаки ӯ зиндагии худро таъмин намояд. бинобар ин маҷбур мешавад, ки ватанаш Бухороро тарк намояд. соли 1564 ба Самарқанд ояд ва 13 сол дар ин шаҳр умр ба сар барад. дар Самарқанд мавлоно Мушфиқӣ дар васфи ҳокими Самарқанд Султон Саид қасидаҳо менависад ва ба вазифаи китобдори дарбор таъин мешавад. Мушфиқӣ девони якуми ғазалиёти худро, ки соли 1565 тартиб дода буд, ба Султон Саид бахшид. вале зиндагии шоир дар дарбор хуб намегузашт. аз ҷиҳати моддӣ душворӣ мекашид. Мушфиқӣ дар ин хусус чандин бор ба хон муроҷиат кардааст. шунидам, ки Самарқанд ҷаннати дуньёст. чӣ одамам, ки дар ӯ гандуме намеёбам. аммо мурод ҳосил нашуд. соли 1577 пас аз 13 соли зиндагӣ дар Самарқанд Мушфиқӣ ба Хиндустон рафт ва бо шоҳи Хиндустон Акбар вохӯрд. бо вуҷуди ин вай дар Хиндустон ба зодгоҳаш Бухоро баргашт. дар ин замон Абдуллоҳони Шайбонӣ Самарқандро забт карда ҷангҳои феодалиро фурӯ нишонд ва тамоми Осиёи Миёнаро ба тасаввуфи худ даровард. дар натиҷа мутамарказ шудани кишвар вазъи иқтисодӣ беҳтар гашта, илму адабиёт, мусиқиву рассомӣ, косибиву ҳунармандӣ рӯ ба тараққӣ овард. мавлоно Мушфиқӣ дар мадхи Абдуллохон қасидае иншо кард. баъд ба чанд деғ Мушфиқӣ ба дарбори Абдуллохон роҳ меёбад ва малику шуъаро таъин шуда то охири умр дар ҳамин вазифа мемонад. малику шуъаро Мушфиқӣ дар дарбори Абдуллохони Шайбонӣ девони қасидаҳоро тартиб медиҳад. давраи пирӣ фаро расида буд. ком бахшад даме, ки ком намонад. нон вақте диҳад, ки дандон нест. малику шуъаро Мушфиқӣ соли 1588 дар ватанаш Бухоро вафот кард. қабри ӯ то солҳои 40 асри 20 дар қабристони Хоҷа Исмат маълум буда, вале ҳоло аз байн рафтааст. мавлоно Мушфиқӣ аз худ мероси фаровон ва гаронбаҳои боқӣ гузоштааст, ки аз ду девони ғазалиёт, девони мутоибот, девони қасида, 3 маснавӣ, соқинома, гулзори Ирам, ҷаҳоннамо иборат аст. ғазалҳои Мушфиқӣ бисёр латиф ва равону соддаанд.
мавлоно мушфиқӣ аз бас ки шоири ҳиссиётпарвар буд, дар ғазал бештар ба камоли хуҷандӣ ки маҳз дар ифодаи ҳиссиёти дил ва кайфияти рӯҳии инсон яке аз устодони ғазали классики тоҷик ба шумор меравад, пайравӣ намудааст. маснавии ҷаҳоннамо ба таърихи лашкаркашиҳои Абдуллохони Шайбонӣ бахшида шудааст. маснавии Гулзори Ирам достони ишқиест ки мазмуни он афсонаҳои ишқии ҳалқиро ба хотир меорад. мушфиқӣ бо як қатор хусусиятҳои шахсӣ ва эҷодиаш бо адабиёти дахони халқ наздик ва пайваст мебошад. табиати шӯх, ашъори ҳаҷвӣ, овоза ва шӯҳрати ҳозирҷавобиҳои шоир сабаб шуд ки қаҳрамониҳои бисёр латифахо бо номи мушфиқӣ пайваст гарданд, ҳарчанд ки дар байни ин ду мушфиқӣ робитае вуҷуд надорад. мавлоно мушфиқӣ бо вуҷуди манзалати дар дарбор доштааш ва маҳорати баландаш дар қасидасароӣ ӯро охирин шоири бузурги мадҳиясарои Осиёи Миёна мешуморанд. ҳамчун суханваре аз байни мардум баромада, аз рӯи завқу тамайюли худ пеш аз ҳама шоири лирик ва ҳаҷвгӯ буд. хусусан ғазалҳои ошиқона ва рубоиёти хуби ӯ шӯҳрати зиёде дорад. мавлоно мушфиқӣ бо осори гаронбаҳояш ва қатори адибони бузурги адабиёти классики тоҷик ҷой гирифтааст. ушшоқ агарчи рози дили худ нухуфтанд, чизе намондааст ки мардум нагуфтанд. дар ишқ мирӯ зинда шав эй дил ки зери хок, осудаанд зиндадилоне ки хуфтаанд. мо ҳам шукуфтаем зи гулҳои доғи дил, дар мавсиме ки лолагузорон шукуфтаанд. агъёр шаб ба кӯи ту буданд то сахар, дар хотири ман ғуборе ки руфтаанд. ашки ниёз аст, гавҳари ишқ аст мушфиқӣ, то дидаем бехтар аз ин дур насуфтаанд. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи тарҷумаи ҳоли Абдураҳмони Мушфиқӣ. бо мо бошед ҳаводорони каломи баде. ман Абдумумин ва Сарвиноз Шухратҷонона, хонандаи синфи 11, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 бо номи Сувонов Ёсиддини шаҳри Турсунзода мебошам.